салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин газадидагӣ нест, ҳама тарафа тенҷак, состояниш созай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 97000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 09 59 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 1984, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинчаи зураш состояниш созай. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 8000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 50000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 28 88 98. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст 7 моҳ ҳуҷҷат дорад, 7 моҳ ҳуҷҷати танировка дорад. қарор дорад ин мошин дар Кони Бодом. нархи мошин 25000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 157000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 004 99 80 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ нест. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% бекамбудиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 144000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 502 05 00 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 69 75 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 6450 сомонӣ ба рублёзира гардонем 40000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 55 10 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 0.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст срочнофурӯшӣ, коробкаш 5 тагаҳай биши ҳайку. қарор дорад ин мошин дар Рашт. нархи мошин 5000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 31000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 83 47 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 0.6 сӯзишвориш бензин газ,
коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷа соҳиби мошин гуфтааст магнитофон, калонкаҳо, пионер, самбуфер, салон сиёҳ, хулас мешинӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 553 33 34 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2005 объем мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст биё биниш ай пешӣ дорам муомила. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 6000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 38000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 81 33 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 1999 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 6433 сомон. ба рубли озира гардонем 40000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 48 43 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2005 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документош бучидагӣ ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 100000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 08 32 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2002 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 75000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 203 64 88 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2003 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор поли нав кардагӣ ай. салон тозаҳак ай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13900 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 87000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 55 23 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2004 объем мотор 2 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст состояниш нав ай. нав документиш кардагиам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 09 59 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2004 объем мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 882 82 22 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши моҳи ваз 2107 мебошад ки соли барори 6 2002 объем мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% ягон камбудӣ надорад. мотор хадавои коробка 100%.
حجتاش تمام شدگی. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 12,000 سومانی بر روبل یوزیرا گردانیم 75,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 901 49 20 02. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 16 ماشین فروشی مای وز 2107 باشد که سالی بروریشش 2007 ابیان موتور 1.6 دویشوریش بنزین گاز کارابکا پیدا چشمخانیکا است تماشا شدگی. در همینجا صاحب ماشین گفته از موتور اینژکتور سستنش خوب می باشد با نومیروش فروخته می شود سروچنو. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 17,000 سومانی بر روبل یوزیرا گردانیم 107,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 111 14 21 07. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.